Дар ҳадиси қудсӣ Раббулъоламин дар қиёмат мо бандаҳоша итоб мекарда, сахтгирӣ мекарда. Мегуфта ки бемор будум, хабаргирим наомадӣ. Субҳоналлоҳ. Банда мегуфта: эй Парвардигор, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман чӣ хел тура хабаргирӣ меомадум? Парвардигор мегуфта: фаҳмидӣ ки фалонӣ бандам бемор аст, хабаргириш нарафтӣ. Агар хабаргириш мерафтӣ, ман дар назди ӯ будум. Гурусна будум, таомум надодӣ. Ай Раббулъоламин, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман туро чӣ хел таом медодум? Мегуфта: фалонӣ бандам гурусна буд, таомаш надодӣ. Агар таомаш медодӣ, лаҳза ман аҷрша, савобша барот медодум. Ташна будум, обум надодӣ. Ай Раббулъоламин, ту Раббулъоламин ҳастӣ, ман чӣ хел туро об медодум? Мегуфта: медонистӣ фалон бандам ташна аст, обаш надодӣ. Агар ӯро об медодӣ, ин лаҳза аҷру подошро медодум. Ин ҳаққи имондорӣ мо ҳаст ки беморбинӣ дошта бошем.